хушхабар наҷотбахшони тоҷик дар Туркия 2 нафар падар ва кӯдаки 6 моҳаашро аз зери вайронаи як бино зинда берун оварданд. Аз манотиқи офатзадаи Туркия хабари хуше ба даст расид. Рӯзи 11 феврали соли 2023 дар ҷараёни амалиёти наҷот дар шаҳри Қаҳрамонмаръаши Туркия наҷотдиҳандагони тоҷик 2 нафар падар ва тифли 6 моҳаи ӯро аз зери вайронаҳо зинда берун оварданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон бо нашри як видео хабар дод ки наҷотдиҳандагони тоҷик дар натиҷаи истифодаи дақиқи таҷҳизоти наҷот дар умқи як вайрона зери теппаи сангу бетону хок одамони зиндаро ҳис карданд. онҳо хеле ба зудӣ вале эҳтиёткорона ҳама монеаҳоро бартараф карданд ва тифли 6 моҳаро ҳамроҳ бо падараш аз зери вайрона берун кашиданд. ин 2 нафар зери вайронаҳо муддати 5 рӯз зинда монда буданд. гуфта мешавад ки ҳангоме ки наҷот медоданд, ин 2 нафар ба хубӣ вазъро метавонистанд ташхис кунанд. ин рӯйдод беназир аст. 5 шабона рӯз ба умед зери вайронаҳо зистану билохира растан аз марги эҳтимолӣ, менависад Кумитаи ҳолатҳои фавқулода. Падар ва фарзандашро ба беморхона интиқол доданд. Дар ҷараёни корҳои наҷот то соати 2 бо вақти Туркия имдодгарони тоҷик аз зери вайронаҳои хонаҳои истиқоматӣ 25 ҷасадро низ берун оварданд ва ҳамчунин 2 туфангча ва камон бо тирҳояш, ҳамчунин 400 грамм ороишоти тиллоиро низ пайдо карда, ҳамаи ин ашёи ёфташударо ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Қаҳрамонмаръаш супурданд. аҳсан, офарин ба шермардони тоҷик. дар паноҳи худованд бошед. худо